Это G Records, город Иркутск, Шареф. Гариби чиё вард байни ма ва ту дари дунё. Гариби чиё вард байни ма ва ту дари дунё. Гариби чиё вард байни ма ва ту дари дунё. Тура дур кардай мараи чандин шахсо байни мо қарор дой. Ҷудоира байни ҳамдигар робе ки ай чашми ту мерехтоз месӯза ҷигар. Гариби чиё вард байни ма ва ту дари дунё. Тура дур кардай мараи чандин шахсо байни мо қарор дой. Ҷудоира байни ҳамдигар робе ки ай чашми ту мерехтоз месӯза ҷигар. Дар хотирам набоши агар ин або медро дар хоб набинумад агар дига намебинумад бедор. Варақ дар пеши назар бо қаламина дар даст. Рафторе ки ту кардӣ ҳура надора ягон шахс. Фасли зимистон чӣ хел гузашт наомад бо фасли баҳор. Барои як нигоҳи ту ҳеҷ кара надодам озор. Дар ёдам аст яким шабе ки рӯз шида буд байни мо. Даста буги мара нараст дар кор нест ами коро. Намедонем ки қарор доди ҷудоира байни мо. Бо як нигоҳи ғамгин ай мо дур шидак меҳру вафо. Шаб чӣ хел тез мегузашт ситора дар осмон. Ман намерасам дар ту дили ту дар ма ҷон. ғам дар дил набуд ма ва ту будем фақат хирсан. Як кори ноҷои ту мара кард берунай ватан. Мара кард берунай ватан. Гариби чиё вард байни ма ва ту дари дунё. Тура дур кардай мараи чандин шахсо байни мо қарор дод. Ҷудоира байни ҳамдигар робе ки ай чашми ту мерехтоз месӯза ҷигар. Гариби чиё вард байни ма ва ту дари дунё. Тура дур кардай мараи чандин шахсо байни мо қарор дод. Ҷудоира байни ҳамдигар робе ки ай чашми ту мерехтоз месӯза ҷигар. Қадам ба қадам нарафтестам ӯзи ба пеш. Фақат як чиз намераса барои ман барои хеш. Намераса ҳам шахсе ки нигоҳш кард мара ғариб. хидмаи дур бошам неки дил аст ай қариб. шаб дар хоб медроем неки рӯз нести дар бедорӣ. фасли баҳори наомад сар шид бо беқарорӣ. хун дар ҷӯ шалакай наметавонам дига хаб кунам. ҳар як қатраи борон мара маҷбур мекунад ки сар кунам. ёд мекунам аму рӯзоеро ки надода будам рай даст. дар пишти як дум якум буса мара кард маст. аст меҳр дар дил нарафта я ёди ма. қалам дар болои варақ ина бо худаш мерава. муаллифи номаҳо яъне ма хатои беохир. ҳозиқати нестай дар пешит ки ай озир. дар пешит ки ай озир. Гариби чиё вард байни ма ва ту дари дунё. тура дур кардай мараи чандин шахсо байни мо қарор дод. ҷудоира байни ҳамдигар робе ки ай чашми ту мерехтоз месӯза ҷигар. Гариби чиё вард байни ма ва ту дари дунё. тура дур кардай мараи чандин шахсо байни мо қарор дод. ҷудоира байни ҳамдигар робе ки ай чашми ту мерехтоз месӯза ҷигар.